барои чӣ дин аҳамияти муҳим дорад? ҳатто як атеисти оштинопазиртарин боварӣ дорад ки ростқавлӣ беҳтар аз дурӯғ аст. Магар не? Ҳатто бепарвотарин атеист бовар дорад ки вафодорӣ беҳтар аз хиёнат аст. ҳамин хел не? инҳо истилоҳоти ин дунёӣ нестанд ва ҷаҳони моддӣ наметавонад ки нуқтаи назар ё талаботи онҳоро асоснок намояд. Ростқавлӣ чӣ маъно дорад? Дурӯғ чӣ маъно дорад? Агар мо қаъри атомҳоро таҳлил намоем, оё дар онҳо зоҳир карда метавонем чунин мафҳумҳоро ба монанди ростқавлӣ ё дурӯғ? Агар мо хусусияти физикии галактикаҳоро ва ё хусусияти таркиби гармонҳоро таҳқиқ намоем, оё метавонем ки дар онҳо сохти вафодорӣ ва ё хиёнатро мушоҳида кунем? Бинобар ин маълум мешавад ки ин гуна фаҳмишҳо аз ҷаҳони моддӣ нестанд, дар ҳоле ки онҳо дар ҳақиқат вуҷуд доранд ва воқеан онҳо дар ҳаёти дунёӣ аҳамияти хело муҳим доранд. Шаъну эътибори инсон бо ахлоқи некӯяш қадр карда мешавад. Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд: ва чӣ чиз барои вориди ҷаннат шудан зиёд кӯмак мекунад? Тақводорӣ ва хушахлоқӣ. Не ин ки ҳаҷми ҷисмонӣ, шумораи атомҳояш ва ё ин ки сатҳи энергияи ҳуҷайраҳояш. Шаъну эътибори инсон бо он қадр карда мешавад ки ӯ то кадом андоза дар ботини худ ба муқаддасоти илоҳӣ итоат мекунад. Инсонҳои хуб мавҷуданд ва ҳамзамон инсонҳои бад низ. Вале кӯҳи хуб ё кӯҳи бад ва ё ин ки сайёраи вафодор ё сайёраи бевафо мавҷуд буда наметавонанд. Танҳо инсон метавонад ки арзишҳо, ҳадафҳо ва маъноҳоро таҷассум кунад. Танҳо ба инсон ато шудааст ки мавҷудиятро эҳсос кунад. Чаро ахлоқ наметавонад ки натиҷаи фаъолияти майнаи сар ё ҷараёнҳои ҷамъиятӣ бошад? Майнаи сар аз ҳамон ҷузъҳои моддӣ иборат аст, новбаста аз он ки то чӣ андоза сохтори ҷисмонӣ ва ё ҷузъҳои моддии майнаи сар мураккаб мебошад. ҳосили ҷамъи сифрҳо чанд сифре ки ба он илова накунем ҳамеша баробар ба сифр аст. Азбаски барои моддиёт мафҳумҳои некиву бадӣ нофаҳмо аст, барои майнаи сар низ некиву бадӣ нофаҳмо мебошад. Ва ин ҷо суоле ба миён меояд: чӣ тавр фаҳмиши некиву бадӣ дар майнаи сар ҷой гирифтанд? Майнаи сарро чӣ чиз боз медорад ки тамоми сайёраро бо тамоми мавҷудоти зиндааш несту нобуд накунад? барои чӣ майнаи сар моро водор намекунад ки табақаи заифтарини насли инсониятро бо қафасҳои барои ҳайвонҳо ҷой кунем? барои чӣ майнаи сар моро водор намекунад ки аз тамоми маъюбон ва бемороне ки аз норастогии ҷисмонӣ дар азобанд халос шавем ва танҳо табақаи баландҳосили инсониятро зинда монему халос, монанди лоиҳаи фашистии куштор Актун Т4. майнаи моддӣ қобилияти фарқ кардани амалҳои хуб ё бадро надорад. барои майнаи моддӣ умуман аҳамияте надорад чунин мафҳуме ба монанди ахлоқ, зеро ки майнаи сар низ аз ҳамон атомҳо иборат ҳастанд ки замин низ аз ҳамон атомҳо иборатанд. миёни майнаи сар ва амалҳои ахлоқӣ ҳеҷ робитае вуҷуд надорад, на робитаи дур ва на робитаи наздик. агар оиди тасаввуроти ҷамъиятӣ бигӯем ки айнан ҷамъият сарчашмаи пайдоиши одоб ва ахлоқ шуд, пас ин фаҳмиш ғалат хоҳад буд, зеро ки асли моддиёт шахсиятнок аст ва он ба инсон ҳамчун ба шахсият назар мекунад, на ин ки ба инсон ҳамчун ба ҷамъият назар мекунад. ҳатто агар мо тасаввур кунем ки ҷамъият сарчашмаи пайдоиши одоб ва ахлоқ аст, пас аз ин бармеояд ки миллатгароён дуруст ва бо асос амал карданд ки дигаронро несту нобуд карданд, зеро ки ҷамъият инро талаб мекард. бинобар ин пайдоиши одоб ва ахлоқ бо ҷамъият ҳеҷ алоқамандие надорад, чӣ муҳити ҷамъият нек бошад ва чӣ муҳити ҷамъият бад. мафҳумҳои хушахлоқӣ ва бадахлоқӣ ба ҳама фаҳмо аст. аз ин хотир одоб ва ахлоқ бо майнаи сар ва ҷамъият ҳеҷ робитае дошта наметавонад. дин ва одоб ва ахлоқ чӣ робитае дошта метавонад? дин ягона чизест ки одоб ва ахлоқро асоснок мекунад. ягона чизест ки ба одоб ва ахлоқ хусусияти хоси худашонро медиҳад. одоб ва ахлоқро танҳо дар доираи муқаддасоти илоҳӣ комёб шудан мумкин аст, дар ҳоле ки дин ягона тартиби фаъол аст дар тамоми коинот. чунки дин ягона роҳнамои имконпазир аст барои дарк кардани маънои ҳаёт. танҳо бо воситаи дин мо мефаҳмем ки дар ин дунё бо чӣ мақсад пайдо шудаем, баъди марг чӣ рӯҳ медиҳад, мақсад аз офариниш чист ва моро чӣ мебояд кард. бидуни дин тамоми олам оқибмонда мегардад ва он замон ба вазъияти комилан девонагӣ ва нигилизм мубаддал мегардад. ибни Қайим раҳимаҳуллоҳ мефармояд:
ҳеҷ роҳе нест барои расидан ба саодат ва некбахтӣ дар ин дунё ва дар охират ба ҷуз оне ки паёмбарон ба мо ишора карданд. танҳо тавассути насиҳати онҳо мо метавонем ки некиро аз бадӣ фарқ бикунем. бидуни пайравӣ аз онҳо наметавон ки розигии офаридгоҳро ба даст овард. насиҳат ва тарзи зиндагонии онҳо барои мо ягона нишондиҳандаи одобу ахлоқи ҳамида, амалҳои нек ва панду насиҳат мебошанд. ва ё чуноне ки ибн Таймия раҳимааллоҳ фармудааст, дунёи дар зулумот ва торикӣ қарор гирифта маҳкум аст магар он ҷое ки дар он нури ваҳйи илоҳӣ дурахш аст. бидуни ваҳйи илоҳӣ мо наметавонистем ки маънои ҳаётро, мафҳуми некиву бадӣ ва арзиши арзандаи онро дарк бикунем. бе ваҳйи илоҳӣ тамоми дунё ба боди мадҳуши холӣ мубаддал гашта комилан ночиз мешуд. бе ваҳйи илоҳӣ мо ҳамагӣ материяи ситораҳо мебудем, чуноне ки Карл Саган гуфтааст, ё ки ҳашарот мебудем, чуноне ки Жан Пол Сартр гуфтааст. паёмбарӣ ягона набзи ҳастӣ мебошад ки бидуни он беҳтарини ихтироот ва аз ҳама хоҳишоти завқноктарин даҳшати воқеӣ хоҳам буд. бидуни дин тамоми дунё дар талафоти бузург қарор мегирифт. агар шумо ба атеист чунин як суоли экзистенсиалӣ бидиҳед ки барои чӣ мо дар ин дунё пайдо шудаем, баъди марг бо мо чӣ рӯҳ медиҳад, ӯ ба софистӣ яъне найрангҳои забонӣ мегузарад ва ё хомӯш мемонаду чизе намегӯяд. бинобар ин дин ягона сарчашма мебошад вақте ки гап сари одобу ахлоқ ё дарки маънои ҳаёт меравад. дин ягона манбаест ки посух мегӯяд ба суолҳои экзистенсиалӣ ба монанди коинотро кӣ офаридааст, кӣ инсонро офаридааст, маънои дар ин дунё пайдо шудани мо дар чист, чист ҳикмати амалҳои мо ва маънои пайдоиши тамоми боқимондаи махлуқот.